муташаббуси фарзандони бароманди миллати тоҷик аз қабили Бегичон Бобочонов ва раиси ҷамъияти тоҷикон дар шаҳри Казони Федератсияи Россия Хикматулло Гадоев ҷиҳати ҳифзу муаррифии расму оин гуштини миллӣ баргузор карда шуд ки дар ин мусобиқаи варзишӣ шумораи зиёди ҳаводорони ин намуди варзиш иштирок карда байни ҳам қувваозмоӣ намуданд. қувваозмоии варзишгарон ҷолибу диданӣ ҷараён гирифт. дар мусобиқаи гуштини миллӣ паҳлавонон барои ба даст овардани мақоми ифтихорӣ рақобати солим намуда тамоми қувваи варзишии худро сарф намуданд. мавриди зикр аст ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои варзишгарон шароити арзанда фароҳам оварда шудааст. дастгириву таваҷҷӯҳи бевосита ба рушди бемайлуни соҳаи варзиш мусоидати фаъол намудааст. ин аст ки сол то сол таваҷҷӯҳи ҷавонон ба варзиш махсусан гуштини миллӣ бештар гардида онҳо ба машқу тамрин рӯ оварда дар мусобиқаҳои гуногун иштирок мекунанд. барои тамошои гуштини миллӣ шумораи зиёди тамошобинон ҳузур доштанд. гуштини миллӣ ҷолиб сурат гирифт ки мухлисон ва ҳаводорон онро бо рӯҳияи болида тамошо карда бо кафкӯбиҳои зиёд паҳлавононро дастгирӣ намуданд. рафти баргузории мусобиқаро доварони соҳибтаҷриба назорат карда ҳар нафарро вобаста ба қобилият ва маҳорати баланди гуштингирӣ баҳогузорӣ намуданд. бо мақсади рушду равнақи варзиш бо пешниҳоди роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат сол то сол мусобиқаҳои варзишӣ бахшида ба ҷашнҳои миллӣ зиёд карда шуда дӯстдорону мухлисони мусобиқаҳои мухталифи варзишӣ аз ҷумла гуштини миллӣ афзун мегардад. маҳз ташкили чунин мусобиқаҳо аст ки варзишгарони тоҷик дар хориҷи кишвар низ ба варзиш машғул гашта маҳорати варзишии худро сайқал медиҳанд. аз ҷониби ташкилкунандагони гуштин тӯҳфаҳои хотирмон таъсис дода шуда паҳлавонон ба хотири ба даст овардани ғолибият саъю талош намуданд. маҳз таваҷҷӯҳу дастгириҳои ҳамешагист ки сафи дӯстдорони ин навъи варзиш ҳамасола бештар гардида дар баробари иштирок дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ иштирок намуда парчами Тоҷикистони соҳибистиқлолро баланд мебардоранд.